ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Намо. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монем бародаро. мо видеоро сар мекунем. видеонаворо сар мекунем. айхонаҳои фурӯшӣ видеоро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Душанбе, Калхоси Россия. 4 сотиқ заминай, 4 дар хона бо калидоруш. Подвал ҳам дорад. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. хонара фавран фурӯхта мешавад. канализатсия ҳам дорад. нархаш 280 000 сомон. варианти алишиам ҳастай. касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. дуюм хонаи фурӯшии мо дар ноҳияи Данғара. 3 сотиқ заминай, хона деэтажай. 4 дар хона ҳаст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ремонти хона миёна. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 200 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. агар касе харидори аниқ бошад, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Даҳана. 14 сотиқ заминай, 4 дар хона бо калидоруш. хонаҳо без ремонт, коробка аст. документ ҳам дорад. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 148 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. алишам мешавад мега ба ягон мошин. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара. 6 сотиқ заминай, 4 дар хона ҳаст. банияш дар дохили хона аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. подвал ҳам дорад. 3 мошин санги дига ҳам дорад. об ва светаш дар наздикиш аст. хонара фавран фурӯхта мешавад. нархаш 80 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, деҳаи Киров. 10 сотиқ заминай, 3 дар хона ҳаст бо калидоруш. хонаҳо без ремонт, кириша надоранд. нархаш 80 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон,
сентри қизирқала 10 сотиқ заминай 2 дар хона ҳаст. Баня, кухни, ҳоҷатхона дорад. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. бо 4 дар хонаи дигар без ремонт ҳам дорад. хонара срочно фурӯхта мешавад. нархаш 87000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Daewoo Nexi. соли бароришаш 95. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш седан. свет бели. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. 1 сола тонировка дорад. 1 сола ҳуҷҷат. нархаш 13000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Astra G. соли бароришаш 2008. объём мотор 1.7. сӯзишворияш дизел. коробка передач механик. кузаш хачбек. свет бели. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. состояниш 100% аст. мошин вагони. нархаш 37000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария нависед. агиҷо хонаи агиҷо заминҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ, шумо ҳатман фикротона дар комментария нависед. мо фикрҳои шуморо мехонем. агиҷое ки шумо гуфтед, мо ҳаминҷа дастрас мекунем. иншоалло видео мекунем, пешкаши шумо мегардонем. шумо видеоро падилитса кунед, лайк монед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама киса саломат бошед. алло мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.